акаи Қори Фаррух, акаи Рамазон Холиқо, ҳар дуи шумо ки аз дин сухан мегӯед, ба ҳар дуи шумо як саволе дорам. акаи Қори Фаррух, лутфан шумо аввалан ҷавоб гӯед. як нафаре сухани иштибоҳ гуфт, суханаш хато буд. дар ислом ман ҳақ дорам ки ӯро бо таҳқиру иҳонат ислоҳ кунам. хоҳиш мекунам бо далел ҷавоб гӯед, зеро шумо бо таҳқиру иҳонат мехоҳед Холиқу Рамазонро ислоҳ кунед ва албат далеле ҳам доред. далел биёред то ман ҳам мисли шумо амал кунам. рамазон Холиқо, самол ба шумо чунин аст. ман дар роҳи даъвату насиҳат ҳастам, аз дин сухан мегӯям. агар касе бо таҳқиру иҳонат ба ман гӯяд ки фалон суханат асос надорад ва ту фалону фалон ҳастӣ, ман метавонам мисли ӯ дар баробари таҳқирҳояш ӯро таҳқиру иҳонат кунам. хоҳиш мекунам саволро ҷавоб гардонед, чунки шумо аз дин сухан мегӯед ва ҳар кори шуморо мардум аз дин меҳисобанд. хаёл мекунанд ки ҳамин таҳқирҳову иҳонатҳои шумо дар шариат ҷоиз аст.